салому алайкум бародарони азиз, хуш омадем ба канали мо. ирӯза қурби асрорро пешкаши шумо мекунем бародари азиз. ҳар чизе ки мо пешкаши шумо мекунем бародари азиз, қурби асрорро аз банкҳо гирифта пешкаши шумо мекунем. ягонташа мо пеш аз хидмон мақсад сифроша дигар намекунем. подписатсия ва лайка фаромӯш накунем бародари азиз. кадом бародарое ки мехоҳанд документҳошонро проверка кунанд барои запрет бидан ё ки патент чун обнорби ручидагӣ аст ё нест, ё ки запретан нами номерои ватсапе ки мемонанд муроҷиат кунед, проверка мекунанд ва шумода ҷавобша роӣ мекунанд бародари азиз. қурби асъори имрӯзаро мо аз се банкро гирифтем ки аз ҳама баланд ва аз ҳама пасташро. аз ҳама паст дар банки Тамвил буд бародари азиз. қурби асрор 1000 рубли русӣ баробар ба 127 сомон. дар банки ҳумо бошад 1000 рубли русӣ баробар ба 129 сомон бародари азиз. дар банки Фазоэс бошад 1000 рубли русӣ баробар ба 129 сомон бародари азиз. дастгиритонро фаромӯш накунед, мо ҳаррӯза аз қурби асъор ба шумо маълумот пешкаш мекунем. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон.